ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикҳо, ҳама каса созени хубаин, саломатиятон хубай. Имрӯз 26 августи соли 2023 дар навори ҳамирза қабул кардем бачаҳои азиз якчанд мошинора. Дайво Matiz дорем, Дайво Nexi, Volkswagen қабул кардагем, BMW 5, Opel Astra H дар Русия, Opel Astra G ва дигар мошина барои шумо тамошо кунед. чанд қариб метавонед лайкҳорамон нависед азиз. Ами навори моро 5000 6000 одам тамошо мекунад, 200 300 лайк мешавад бачаҳо. Ами кадоме тамошо мекунед, ам лайкҳорамон тамом. Ай ҳамаи шумо розием бачаҳо азиз. Дар комментария ба пеш нависед, дар ами канали мо подписатсия кунед, подписатсия. вақте ки мо навор мегирем, шумо да смс меравад. Агар зангулатиро зер кунед бачаҳо азиз. хона ва замин, квартира, техника, аппаратур дошта бошед, равонаш кунед дар WhatsApp мо. дар ду канал рекламаш мекунем, фурӯхта метем бачаҳо азиз. дар комментария нависед ба шумо аз кадом марка ҳамаи мошина лозима зиёдтар мо ҳамаро ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем бачаҳо. фақат адоши дастгирӣ кунед. чанд қа метавонед лайкҳоро фуромӯш накунед. эълона сар мекунем, ҳама каса тамошо кунед. беҳтарин мошина барои шумо, мошинаи арзону қимат. якум мошини фурӯши дӯстони азиз, Opel Astra H. я бародар равон кардан, хоҳиш кардан ки бояд срочно фурӯхтан дар курай. дар шаҳри Москва, дар метро Любино. кадомат ин тарафҳоро медонӣ, ина марамат барои мошина бихарен. соли 2007 330 000 рубли русӣ. рақамош мемонем дар ҳамин рақамҳои Россия. занг занед, акаи фирӯзай мефурӯша. балонош пачка ҳуҷҷат дора мега. кондитсионераш ях, даруни мошин тоза, просто пул дар курай мефурӯшемаш. кузови хэтчбек, свет тёмно-синий, мотори 1.4, коробка роботай. состояние мошин гарантияй. нархаш 330 000 рубл. алиша меша бо ягон мошини дар Тоҷикистон буда мега. касоне ки дар Тоҷикистон мошинои мисол фурӯшӣ дорен ё ки алиш дорен, метавонед ҳам як қадам муроҷиат кунед, мошинтона алиш кунед. ягон мошини соз боша мега, дар Тоҷикистон боша алиш мекунем. ина марамат бачаҳои азиз, вариантҳо барои шумо пешниҳод кардем. занг занед, муомила кунед. фақат адоши дастгирӣ кунед, бачаҳо мошина боша лайк ҳамонен далш тамошо кунед. дуюм мошини фурӯшӣ бачаҳои азиз, BMW 5 қабул кардем, солаш 99. ҳамин рақамҳои рӯи экран занг занед. дар хуҷандай бо нархи 49500 сомонӣ. ҳолати BMW 10 ҷибадай, балонош 80%, мотораш 2.8 литр, кузов седан, гази бензин сӯзишворишай, коробка боша автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовои коробка 100%, техосмотри солонай, тонировкаи қафо солона нав. харидори аниқ мега, занг занед, бо муомила мекунем. марамат кунем бачаҳо, ина барои шумо мондем. касе ки мехара дар ҳамин рақамҳои 929 92 89 00 занг занед, рафта мошина бихаред. ҳолаташ таъин ҷибаде. касоне ки дар комментария мехоҳем ки ҳар хел мошиноро монем, мо ҳаракат мекунем ки мошинои арзона барои шумо обзор кунем бачаҳои азиз. бисёр баъд арзонаш ҳамун пусидагӣ бадай, мо чӣ хел шумо дамро пешниҳод кунем. вақте ки мошини арзон монем, бо баъзе дар комментария менависад ки соф металломи Тоҷикистона ҷамъ кардем. ака намедонам, мемонен има ҳамияе ки мошинои любой хел шумо монем. мошини сеюм Volkswagen Golf бачаҳои азиз, солаш 97ай, дар душанбе бо нархи 26000 сомонӣ. гази холияи сӯзишвориш, дар кузови хэтчбек, авио моториш 1.4, коробка механика. бачаҳо ҳолати мошина таъриф кардан созай. 26 та мега, бо ягон сум муомила мекунад. бо қайд кардаги салон бародарон, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кузов тоза, пусидагӣ варид надорад. харидори аниқ занг зана мега, бо муомила мекунем. ина бачаҳо, амима шумо да амира тавсия метавам. дар душанбе 26000 мега касе мехара Volkswagen харо, бародаре ки дар комментария хоҳиши мондани Volkswagen карда, ина барои шумо монда бачаҳо. хай бо худтон медонед, ин тарафша занг занед, рафта бихаред. то ҷое ки мо да маълумот додан, ҳолаташ хубай, мошин дард надорад. мошини навбати дӯстони азиз, Daiwo Nexi, солаш 2001, дар спитамен бо нархи 15000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, моториш 1.6, пробегаш 13000. коробка передачи механика, техосмотриш ҳастай. фақат ина дӯстони азиз, Daiwo Nexi-ро барои шумо пешниҳод кардем. маъқул шава, занг занед дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда.
ҳамин акақати хутон муомила кунед. Солаш 2001 ай. Уқа мошинам ба фикр маки кӯнаам нестай. Состояние мошина гуфтан сӯзай хулоса. 15 тара мегир мерай. Агар арзон кунад бо ягон сумша мегардони миёрӣ. Бардори азиз, агар шумо хона ва замини квартира дошта бошен, равонаш кунед, рекламаш мекунед, мо шумо мепӯша метем бачаҳо. Мақсади мо ҳамин шуморо кӯмак карданай, шумо моро кӯмак кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Имкон боша поделиса кунед, беҳтарин кор. мошини навбатӣ Opel Astra G солаш 99 дар Душанбе бо нархи 36000 сомонӣ мега. Зӯриш бензини газ дар кузофи хечибек. Хай свеча десен чӣ хеле бачаҳо азиз. Ҳамин хел состояние. Моториш 1.6 коробка боша механика. Дар ҳолати хубай мега. Газ Евро 4 документ надора. Ҳамиқа камбудиш дар ҳамия ки бачаҳо азиз документ надора. Мошин кам тарак бо кор доштай. Моториш 1.616 мега. Кондиционериш яхай бо муомила дора. Алиша мешава вариантора пешниҳод кунед. Хоб мақсади ака ки документ надора мега, кам тарак кор дора. Вариантҳои алиши ҳастай. Вариантҳои алиши айшумо воситагӣ дора бачаҳо. Мисол касоне ки ҳамин мошин шумо да маъқулай, ягон мошин дошта бошен барои иваз кардан, ҳамин акада муроҷиат кунед, рафта мошинтона иваз кунед. Ҳамин ма ба ҷои ҳамин ака гап зистам. Ҳамон бардорие ки равон мекунед, мо роли ҳамон бардорро бозӣ мекунем. Мисол ранги ҳамо шумо да суҳбат мекунем, пешниҳод мекунем. мошини навбатӣ Opel Astra F бачаҳо солаш 96 дар Хуҷанд бо нархи 26000 сомонӣ. Зӯриш бензини газ дар кузофи хечибек. Абиё мотор 1.6 коробка боша механика дар ҳолати хубай мега. Техосмотриш 1 солай. Мошин нахаду камбудиш 1 та стойкаи қафо варид ҳаст. барои ҳар ҳай кардан мешава. ҳамон хотир арзон кардем мега. мақсад ки ба хотир ҳамон стойкаи қафош варид доштааст. барои ҳамон мошина 26 та меган. бо муомила мекунем. срочно мега бардоро ҳамон мошин фурӯшиай касоне ки мехарам маромат кунем мега. бо арзон ҳам мешава. хай бо харидоро хутон медонем бачаҳо. ин вариант барояшон пешниҳод кардем. касе мехоҳад дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда занг занад. 26000 мега бо муомила дора. ай расм ҳамин ҳолати мошина ки ман фикр мекунам сӯзамо надидемаш. мошине ки дар рӯи навори мо дидем дар обложка Daewoo Matiz солаш 1999 23500 сомон. хоб бензини газ зӯриш дар кузофи хечибек. коробка механика. мошин фурӯшӣ дар ҳолати хуб қарор дора мега. моториш 100%, ходовой 100%, аккумуляториш нав. балоннош нав, электропакетай. хоб центр замок, ягон камбуд надора. ҳамин Матиза бачаҳо дар ҳамон обложка мондем. мисол кредит карда мондагем. бисёре дар ҳамон комментария савол метавонанд ки вариантҳои ҳамон кредит чӣ хелия мега. мақсад шумо метавонед бачаҳо азиз аз алифмоби хоб занг занед дар ҳамон ширкати алифмоби. шумо да ҳамон алиф сум ҷудо мекунад барои ҳамон мошин. ҳар моҳа шумо алиф да пул меспорен. мошина ба даст меёрем бачаҳо. ин ҳамиқа роҳ дора. хулоса ки кредит ҳам мешавад. боқӣ дар амони худо бошен. лайкҳоро намонда бошен. монен то видеои баъди.